از باغسار، از ذوق گلکار، از این سرزمین همیشه بهار، از رادیوی تاجیکستان برنامه خورم دیار. тоҷикистон кишвари биҳиштосой аст ки бо табиати нотакрор, кӯҳҳои осмонбӯс, обҳои софу зулол ва ёдгориҳои беназири таърихӣ шӯҳрат дорад. 4 фасли сол ба ин диёри зебо ҳар яке шукӯҳу ҷилои махсус мебахшад. шаҳру деҳот ва минтақаҳои гуногуни кишвар бо манзараҳои афсонавӣ, таъриху фарҳанги ғанӣ ва мардуми меҳмоннавозу самимияшон машҳуранд. дар миёни онҳо шаҳри Норак ҳамчун намунаи равшани ин зебоиҳо ҷилвагар аст. дуруд ба кулли шунавандагони радиои тоҷикистон. сомиёни азиз, барномаи навбатии хӯрамдиёр аз пешниҳоди якояки шумо. имрӯз низ мо шуморо ба як макони ҷолибу тамошобоби кишвари маҳбубамон тоҷикистон мебарем. ин бор сафар мекунем ба шаҳри зебову тамошобоби Норак, ки дар вилояти Хатлон ҷойгир аст. Норак бо табиати нотакрор, манзараҳои дилрабои кӯҳӣ ва муҳимтар аз ҳама нерӯгоҳи барқи обии Норак, ки яке аз бузургтарин иншооти энергетикии кишвар ба шумор меравад, машҳур гардидааст. Норак ҳамчун як шаҳри зебову дилоро миёни мардумон шӯҳрати хоса дорад. ин макони ҷолибу диданӣ бо обу ҳавои тоза, табиати афсункор ва манзараҳои зебояш дили ҳазорон бинандаро ба худ ҷалб намудааст. табиати ватанамон ганҷи бебаҳо ва маҳбуби дилҳост. новобаста аз он ки дар кадом гӯшаи дунё қарор дорем, дилу дидаамон ҳамеша ба сӯи табиати зебои тоҷикистон моил аст. Норак шаҳри бостонӣ буда, мувофиқи маълумоти таърихнависон дорои таърихи тӯлонист. дар китоби тоҷикони бобоҷон ғафуров омадааст ки дар давраҳои ибтидоӣ ин ҷо одамон мезистанд. мавзеи имрӯзаи Норак ҳамчун маҳалли зист таърихи 2500 сола дорад. бо барқарор гардидани ҳукумати шӯравӣ солҳои 20 ва 30 дар ин гӯшаи диёрамон нишонаҳои ҳаёти нав пайдо шуданд. ҳамон солҳо гидроэнергетикҳои шӯравӣ ба мувофиқ будани бунёди нерӯгоҳи барқи обӣ дар шаҳри Норак таваҷҷӯҳ зоҳир карда буданд. охирҳои соли 1960 бошад дар бораи сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Норак қарор қабул карданд ва сохтмони калонтарин дар Осиёи марказӣ нерӯгоҳи барқи обии Норак оғоз гардид. ҳамон сол дар ҷои деҳаҳои хурди Тутқавул, Норак, Лангар ва деҳи Сабур корҳои сохтмонӣ оғоз ёфт. бо шарофати ин нерӯгоҳ корхонаҳои азим бунёд ёфтанд. барои тараққиёти саноати сабук, озуқа ва кишоварзӣ дар ҷумҳурӣ заминаи мусоид фароҳам омад. баъд аз нерӯгоҳи барқии обии Норак дар дарёи Вахш нерӯгоҳи бойғозӣ қомат афрохт. Норак ҳамчун шаҳри энергетика дар соҳили дарёи Вахш ҷойгир шуда, масоҳати он 394,5 километри мураббаъ мебошад. масофааш аз маркази шаҳр то пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе 64 километр ва то маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар 130 километр аст. қариб ҳамарӯза ба шаҳри Норак аз тамоми гӯшаву канори ҷумҳурӣ ва кишварҳои хориҷӣ меҳмон ташриф меорад. мардуми шаҳри Норак аз қадим бо ҳунарҳои мардумии кашидадӯзӣ, қуроқдӯзӣ, табаху қошуқтарошӣ, мӯзадӯзӣ ва аз чӯб тарошидани асбобҳои мусиқиро касб карданд ва то ҳанӯз ин ҳунарҳоро идома дода истоданд. мардуми шарафманд ва меҳмоннавози шаҳри нурофарини Норак, ки бо меҳмоннавозии хосаи худ ва табиати зебову назаррабояш шӯҳрат дорад, метавонад диққати ҳар бинанда ва сайёҳро ба худ ҷалб намояд. асосан Норакро бо бузургтарин нерӯгоҳи барқиву обии Норак, ки дар Осиёи миёна ҳамто надорад, мешиносанд. табиати ба худ хосу шаршараи зебо ва обанбори нерӯгоҳи барқии обии Норак басо дилфиребу диданӣ буда, пайваста сайёҳони зиёдеро аз дохилу хориҷи кишвар ҷалб месозад. сомиёни иззатманд, инҷо расидем ба фарҷоми барномаи хӯрамдиёр аз шаҳри нурофарини Норак.
масئулони барнома бо шумо будем ганҷина раҷабзода ва коргардони барнома муҳаммад мирзоев. то барномаҳои баъдӣ хайр.